саге дар як хонавода зиндагӣ мекард. Саг назарногир буд ва ҳеҷ кас ӯро соҳибӣ намекард. Саг бузург шуд. зани соҳибхона ҳеҷ намуд ҳайвони хонагиро чашми дидан надошт. аниқтараш нафрат дошт. Саг азбаски мода буд, ҳомила шуд. соҳибхона ӯро ба пушти мошинаш бор карда дар раҳи дур партофт. аммо аз байн як рӯз нагузашта саг боз ба хона баргашт. дигар ин хонавода фурсати бурда партофтани сагро надоштанд. билохира саг таваллуд кард. ӯ сагчаҳои худро хеле дӯст медошт. саг аз гуруснагӣ харобу лоғар шудан гирифт. зани соҳибхона гуфт ки агар саг дар хона бимирад, ҳама ҷоро бӯи бад фаро мегирад. ду кӯдакашро барои партофтани саг фармон дод. писарчаи 8сола ва духтарчаи 5солаашро. кӯдакон сагчаҳоро ба як халта бор карданд. модар ба онҳо гуфт ки сагчаҳоро бурда ба дарьё партоянд. модарашон аз паси вай рафта гум мешавад. ду кӯдак яке ба саг банд андохт, дигаре дар халта сагчаҳоро гирифта ҷониби дарьё рафтанд. акнун бояд сагҳоро аз болои кӯпрук партофта ба хона бармегаштанд. аз байн ним соат гузашт, аммо аз кӯдакон хату хабар набуд. модар хавотир шуда ба кӯча баромад ва ҷониби дарьё равон шудан гирифт. ногаҳон писарчаашро дид, ки гирья карда ба тарафи ӯ медавад. чӣ шуд? ба ту чӣ шуд? гуфта модар фарёд зада пурсид. зуҳрора об бурд, гуфта кӯдак гирья карда ба тарафи дарьё нишон дод. модар воҳ духтарам гуфта ба тарафи дарьё давид. ба лаби дарьё расид ва духтари беҳуши худро аз лаби дарьё ёфт. ӯро зуд ба духтурхонаи наздиктарин бурданд. баъд аз чанд соат духтарак ба худ омад. модараш аз ӯ пурсид: духтарам, акат гуфт ки туро оби дарьё бурд. ту чӣ хел аз вай дарьёи калон баромадӣ? духтарак гуфт: маро саг наҷот дод. бинобар ҳамин, бародарон, ҳар махлуқ дар назди худо қадр ва манзалате дорад. моро мебояд ба ҳайвонот меҳрубон бошем. лутфан ба канали Хун обуна шуда, агар лоиқ донед, лайкро зер кунед. дар хуни шумоем, ҳамхуни шумоем.